Дӯстони азиз, салому алейкум. Чӣ хеле ки ваъда додамтон сирша мегум, чанқа гуфта будам ки ба воситаи 10 сомонӣ сири ҳамиам мегум. Ана ҳозир ина мисол уже ина пагодарам бинен уже гарм офтобакай мақсад оли чилай хурдак оли ай пешай мақсад ханакӯ ай пешай нахостам дига сум гирифтан ай шумо хай ягонтатам нагзаронде даже. Ана в общем хулосаи гап инами сирша ба шумо мефаҳмонам, нигоҳ кунен. Ана агар ина кандагиай нигоҳ кунен, кандагиай дидем ман мед мондаги, мед барои чӣ хубии чия меда ки ана шу тамошо кардан гирен. Хубии мед чия ки мисол овна мешаванд вечния, ранги чӣ хеле ки тилу нақра мисол андагманда қади овна мешаванд, ҳамира мисол медни уже пазондагиай сирхай баъд ба қувватай. Ма як таша таҷриба карда будам, алюмин монда будам, алюмин никак сирх меша и плавит мекунад, ранги мусор меша. Мед вечния бо ина синсо рафтеса боша одамое ҳастае ки камтар дасташ меларза, ҳамидам камтар қиндай. Мо специально усканос гирифтагем инами амбарчае ки мисол нуқтезай и хубишие ки мисол нахе меджихем хайна тамошо кардан гире бо диққат. Ана бисёр ана хубай хай бисёри бадам гап занам не ки и ҳатман бояд ҳатмияй бояд гапа мақсад бифаҳмен. Хоб дӯстони азиз, ана тамошо мекунем, баъди и кормон бо мерем дар сведа проверка мекунем барои ёд гирифтани шумо ки ҳами кори мо результат дод ё не. Ана боз ман ятай дига пайваст кардагиам оливаишам нишонтиём. Ана ина яктай дига ина ҷамъ кардагиамаш диден иҷане ки мед қади қапондагиам ҳамирам ба фикрам алюминтай уже гуфти русон не помню, хела вақт гузашт. Гуфтам ягон каза мисол ягон камбағал ки мебия ҳами чиза ман метиёмаш. Ана в общем ягон камбағал мебия падаркаш мекунам чиста брава хизмат куна. Ана бародарҷоно, хай видеои моро пайгирӣ кунен, комментария нависен ки оиди мисол ҳами ти файлай мечитай ҳами чизое ки дар ҳами хона истифодаш мебарем ки ҷоиша намефаҳмем, ҳатман комментария бинависед. ҳами чизе намефаҳмед комментария кунед, ман ҳатман ҷавоб мегардонам. Ана баъд як чизи муҳим ки унамо ҳами дарунаш як намуд ранги хасак бори хафак бори инамақа слой дора. Ана метавонед камтар биҷиқеша и медрӯя. Ана ки нигоҳ кунед, диде просто контакт битияда чтобы аймобаинки абрифай иш ба иш бояд хеле ана ток падачатия барои массировать кардан. В общем друзья, ана бачо мерем месанҷемеш, видеои моро пайгирӣ кунен, лайк, комментария оиди ҳамин видео навистан гирен. хоб зиндаву сарбаланд бошед. боли тоистон меша бо мо вентилятора нишон метиҳем. Ана бо соскини ва ёрам ки ёд гирифтан гирем. хоб шум зинда бош, сарбаланд бошен бо канали Хорик 90.